Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз барои шуморо бо бекортар шидем як навори пачкаи дига тайёр кардем. Дар ин видео бардору чи ҳастай? Ана заминҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешава. Марҳамат, видео имрӯзаро то охиша тамошо кунед, хулоса беҳтарин омадагиай. ва аз ки ҷое ки шумо дар хона, замин, квартира дар корай, марҳамат дар комментария бинависед. Мо дар видеоҳои оянда насиб иншоалло арзонтар шав барои шуморо ёфта реклама мекунем. Бардору тамошо кунед ва мисол ягон кас хона, мошин, чизе ки барои фурӯш доред, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо дар WhatsApp-аш бинависед, мо рекламаш мекунем. ва настрено соз бошам, як дона лайки беплан барои меҳнатҳои мо биҷиқен. Рафтем. дӯстони азиз, додараке дар навор дидесен, беморай вақти таваллуд шиданашда соз бидай, я 3-4 рӯз пасаш айзону поён бардуру почаш сирх шидай, баъди сирх шиданаш я 2 рӯз пас сиёҳ шидай. Айнукои чилекш бардуру сиёҳ шида боло рафтай, дига илоҷиш нашидай, почаша айзону поён биридиян. Хеле дар видео дидесен бардуру. ҳозираш дар ин видео дар беморхона ҳай 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас касали припадка мешава. Ана балнисаш мебарам бардуру, духтуро меган ки асабошам касал бидай. падаршон хоҳиш карданд ки имконият дошта бошанд, бародаро, апашко, модаро чанд имконият дошта бошанд, ёрдам кунанд гуфтагия барои дорувош, барои мисол насиб иншоалло камтар калонак шидай, мисол протезаш мечасподиянд дар почаш. хай бардуро мисол ин вақта бояд ин додарак раҳ бигарда, хай сабаби ки ин почаш ам хеле раҳ гашта наметона. агар бардурои азиз, хоҳаро, апашко чанд мисол падаршон хоҳиш карданд ки чанд дошта бошанд, ҳамиқа мисол мада ёрдам кунанд барои дорувош ё протез мечаспондиянд шавад. хайна бардуро мисол бо хитон гӯш кунед. дӯстони азизам, ман акин навора сар кардем, ай заминҳои фурӯшӣ гап занем бардуро. бисёри бардурам нависта буданд дар комментария ки дар ноҳияи Хуросон ягон замини арзон шава бимонед. бардурои нами замине десен қарор дорад дар ноҳияи Хуросон 10 сотиқ замин дар участкаи ана партсезм будай. фундамент барои ду хонаш рехтагӣ, ана ҷош ҳамвора барои хона кардан. ягон мошини созам боша, алишам мекунен гуфтагия бардуро. ин замин дар ноҳияи Хуросонай, хай ҷош ҳамвор будай, ба ягон мошини созам алиш мекуна, нархша 50 000 сомонӣ мега. ина номрои телефонаш, касе харидорен занг бизанен ё алиш кунед ба мошин. дӯстони азиз, ин замине десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафи деҳаи Истиқлол дабудай. 3 сотиқ замина дӯстони азиз, ана фундаментеш чихеле десен, фундаменти хона рехтагиай, хай навистагӣ нест ки чанд дар хонара фундаментш рехтагӣ будай. фақат навистагиай ки 3 сотиқ замин дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, ана нархиш 45 000 сомонӣ мега. мумкин хай бардуро ягон сомонша бо арзонам куна. ина номрои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанен, 45 000 сомонда 3 сотиқ замин ай шаҳри Ваҳдат бихарен. мегзарем ба сеюм элони имрӯза. сеюм элон бардуро бо як замини арзони дигай, ана қарор доштаед дар тарафи ноҳияи Дангара. яхе стройматериалш овардагӣ будай. соҳиби замин мега ки ана срочна замин мо набояд бифурӯшем, сумон дар кор будай. 6 сотиқай бардуро дар ноҳияи Дангара, чихеле гуфтам, нархша 50 000 сомонӣ мега. хай бо мумкин ягон сумша арзонам куна. иҷа гуфтагия ки арзонам мешава. номрои телефонаш ҳаст бардуро, марҳамат, касе харидорен занг бизанен, замини 50 000-ра аз ноҳияи Дангара бихарен. дӯстони азизам, мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. ана касе тамошо кардесен бардуро, илоҷиш боша як дона лайки беплан барои меҳнатҳои мо биҷиқен. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. ин хонае десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон 8 сотиқ заминда 3 дар хона кардагиай, хонаҳо коробка.
خب без ремонт коробка гуфтаги ову свет дора мактаб масҷид магазино дар наздикиш бидай ана бардро ноҳияи ёвон да қарор доштай бо муомилаам мешава нашуд нархиш нархша 78000 сомонӣ мега бардро се дар хона ана 8 сотиқ замин хонао коробкаи 78000 сомон дар ноҳияи ёвон занг бизанед. дӯстони азизам, срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ тарафи Учқоз айгаи Душанбе 12 километр дуртар бардро хонаҳо деэтаҷа чхеле десен хона деэтаҷа бардро 7 сотиқ замин 5 дар хона дора. соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонт кардагӣ 100% мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ ҳоҷатхона ҳамом оғил падвал доштай ҳуҷҷатҳош 100% қариби хонада коллеҷи тибби Учқоз бидай бардро айраҳи главни исор я 100 метр дарунтар бидай. нархша бардро ба $45,000 мега ба сомонӣ 508000 сомонӣ мешава. касе харидори аниқ бошен арзонам мекна. ина номерои телефониш дӯстони азиз маълумоти бештара занг мезанен мепурсен. дӯстони азиз ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ёвон бояд срочни бифурӯшаша бардро срочни пулш дар корай дар ноҳияи ёвон қишлоқи Кӯлобод 5 сотиқ заминда се дар хона кардагиай ремонти хонаҳо коробкаи баня кайдор ҳоҷатхона ҳамом дора ову свет ҳаст бардро 15 та тахтаи 6 метра 50 карам доштай бардро касе ҳамин хонара бихара мақсад тахтаош падарка срочни пулш дар кора бардро бори дигар мегум нархша 85000 сомонӣ мега харидори аниқ бошен бо хушрӯ арзона мекадай. ина номерои телефонш бардро маълумоти бештара занг мезанен мепурсен. ин номерои поёнгишта имо ватсапам дора. дӯстони азизам мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. квартира десен бардро қарор дорад дар шаҳри Душанбе яхонага соколни этаж бидай 28 квадратни метр тарафи гипроземишда дом новостройка хона ремонт кардагиай соҳиби квартира мега ки доми 9 этажа дар соколни этаж қарор дошта бардро хона тайёрай медрои зиндагӣ мекунӣ термос дора ремонтиш миёна тарафи гипрозем гарадогда бардро бидай нархша 115000 сомонӣ мега соколни этаж 115000 сомон хайна номерои телефонаш ҳаст бардаҷоно дига маълумотоша хай занг мезанен мепурсенша. дӯстони азиз мегзарем ба 8 элони имрӯза ин квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор дехонага дар 2 этаж қарор дорад 40 квадратни метрай домои пешина хона чхеле десен бардро ремонти фасон кардагӣ бидай соҳиби квартира мега ки ана дехонагай рӯпарои мактаби 10 ана дар 2 этажиш қарор доштай нашод нархиш бо арзонам мекунем. дехонагай бардро чхеле гуфтам дар ноҳияи Фархор нархиш 120000 сомонӣ мега беҳтарин нархай. дӯстони азиз ина номерои телефонаш ҳастай хай занг мезанен маълумоти дигаша мегирен 120000 сомон духонага дар ноҳияи Фархор занг бизанем бардаро. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Гилистон пештара қайроқум шаҳр боша ё ноҳия боша хай бардро бисёр мумкин бидонен яхонага дар 2 этаж қарор дорад 44 квадратни метр тарафи қайроқум чхеле гуфтам домои пешина хона ремонт кардагиай мега қариби Баҳористон да будай. дӯстони азиз нархша 130000 сомонӣ мега бо арзонам мешава квартира беҳтарин яне ки бардро хай ремонт дошта 130000 сомон яхонага ана тарафи қайроқум. ина номерои телефонаш маълумоти бештара занг мезанен мепурсем бардро. дӯстони азизам мегзарем ба 10 элони имрӯза бисёри бардуроам навистаданд ки аз шаҳри Бохтар квартира арзон шава бимонен. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар чхеле гуфтам пештара Қурғонтепа яхонага дар 6 этаж қарор дорад 39 квадратни метр дом новостройка хона ремонт дора шаҳри Бохтар бардро тарафи шабчароғошта бидай нархша 160000 сомонӣ мега
якхонагаи бардро 160,000 сомон. арзон ҳам мумкин шава, алишам мешидай. Дӯстони азиз, хай навистагӣ нест ки ба чӣ алиш мекунам. номрои телефонаш ҳастай. занг мезанед, маълумоти бештарам мегиред. дӯстони азиз, бардрое ки менависен аз шаҳри Хуҷанд бардро квартира бимонен. ана квартираи арзон, якхонага дар 2 метраш қарор дорад, 30 квадрат метр, шаҳри Хуҷанд, тарафи Пахтакорш дабдай. домои пешина соҳиби хона мега ки ана ремонт дора. бардро хай мумкин ремонташ миёна боша. хай сумаш дар кор будай. нархша 153,000 сомонӣ мега, арзонам мешавад. дӯстони азиз, шаҳри Хуҷанда якхонага 153,000 сомон. номрои телефонаш аст бардро, номрои Тоҷикистонай. марҳамат, касе харидорен, занг бизанед, дига маълумотошо аз соҳиби квартира бигирен. дӯстони азизами баднавори хонаҳои фурӯшии имрӯза, касе то охири видеоро тамошо кард бардро, дар комментария рақами ага бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима тамошо кардем бардро. агар видеои имрӯза шумода мақбул шуда боша, як дона лайки бепала биҷиқен ва дар комментария бинависен ки аз киҷо шумода хона, замин, квартира дар кора бардро. ман ҳаракат мекунам ки дар видеоҳои оянда насиб иншоалло арзонтарша барои шуморо ёфта реклама кунам. дӯстони азиз, ана чӣ гуфтанем, имрӯз бардро камтар овозо гирифтагӣ буд. рости гап, мисол хай фаҳмиден гапҳои маро ё нафаҳмиден. хай раҳмат мегӯм ки то охири навор қатимо буден. ана зинда бошен, дастгириро фаромӯш накунен. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон боша. хай.